No shot, no gimmick, no gimme look. No plan, go get it, no giving up. No gas, get a mask like give it up. Gotta get it, gotta kill it like fill it up. No drop, no wait, no hold on. Cock back, let it go like so long. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ дӯстдорони барномаи футболи осиё. мавсими футболи соли 2022 рӯз то рӯз наздик мешавад. клубҳои футболи мамлакат ҷамъомаду машғулиятҳои охирини таълимию омӯзиширо паси сар карда омодагии худро ба анҷом мерасонанд. дар ҳамин пай чемпиони феълии мамлакат дастаи Истиқлоли Душанбе имрӯзҳо дар шаҳри Анталияи Туркия қарор дорад ва ҳамарӯза дар ду баст машқҳои худро созмон додааст. дар ҳайати даста бозигарони нав хеле зиёданд ва Истиқлол имрӯз дар аввалин бозии дӯстонаю таҷрибавиаш ки лаҳзаи пештар аз оғози барномаи мо ба анҷом расид бо дастаи металлисти Харкови Украина вохӯрӣ анҷом дод. дар бораи навигариҳои Истиқлол ва натиҷаи ин вохӯриҳо аз барномаҳои минбаъдаи мо иттилоъ хоҳед гирифт. дастаи мунтахаби ҷавони то 20 солаи Тоҷикистон таҳти роҳбарии Аҳлиддин Турдиев ҳам ҷамъомади омӯзишиву машқии худро дар Анталияи Туркия паси сар менамояд. дар рафти омодагӣ футболбозони ҷавони кишварамон то имрӯз 4 вохӯрии санҷишӣ анҷом доданд ки дар 3 тои он ғалаба ва 1 мусовиро бар ҷой гузоштанд. имрӯз бозии охирини санҷиширо бо дастаи ҷавонони кишвари Туркия мегузаронанд. дар рафти тайёрӣ ба мавсими нав футболбозони мамлакат бар дастаи Фреми Дания 2-1, Чертановои Москав 2-0, Клия Советови Россия 3-0 ва Ворсклаи Украина 0-0 натиҷа нишон доданд. дар рафти бозиҳо Аҳлиддин Турдиев ҳамаи бозигарони дар ихтиёраш бударо аз назар гузаронид. дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бозиҳои ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи кишвар дар гурӯҳҳо ба анҷом расид. тавре огаҳӣ доред бо сабаби он ки дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва дастаи ҷавонони Тоҷикистон идомаи омодагиро ба мавсими нави футбол дар шаҳри Анталияи Туркия паси сар менамоянд, дар бозиҳои гурӯҳӣ тағйирот ба амал омад. ба ин нигоҳ накарда 8 даста то ба охир бо ҳам барои рохат ба бозиҳои нимниҳоӣ муборизаи тезистун бурданд. шарҳи моро пайгирӣ кунед. вохӯрии байни дастаҳои Хатлон ва Коктош шояд дар мавсими соли 2022 дигар рух надиҳад ва ин аввалин ва охирин бошад. зеро дастаи Коктош ба Лигаи Якум фаромад ва дастаи Хатлон бошад дар Лигаи Олӣ бозӣ мекунад. танҳо дар ҷоми Тоҷикистон метавонанд ин дастаҳо бо ҳам рақобате дошта бошанд. чун мо ба ҳайати дастаи Хатлон назар кардем, дар ҳайати дастаи Хатлон ҳамон бозигароне ҳастанд ки соли гузашта дар ҳайати ин даста дар Лигаи Олӣ бозӣ карда буданд. Шаҳром Исмоилов, Муҳаммад Насков, Хушвақт Миров, Равшан Азизов, Саидшо Бозоров, Умарҷон Шарипов, Тоирҷон Тағоизода, Шоҳинбоев, Сунатулло Исмоилов, Парвиз Боқӣ Охунов ва инчунин Жан Гатен HD, инчунин Куае Готсон, Комрон Исмоилов, Иззатулло Баҳриддинов, Нуриддин Ҳамроқулов, Хайриддин Турахонов ва Фирдавс Алиназаров бо Бикаталтони дар ҳайати ин даста буданд. хуб, тарзе мо дӯстони гиромӣ дар ин вохӯрӣ дидем, футболбозони дастаи Хатлон таҳти роҳбарии Асаддин Ҳабибуллоев хеле хуб бозӣ карданд ва инҷо ҳоло аввалин голе ки мо мебинем аз ҷониби Жан Гатен ба ҳадаф расонида шуд. дар бозиҳои ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон Хатлон дар бозии аввалаш аз Файзканд бо ҳисоби 0-1 мағлуб гардид, аммо баъдан Спитаменро бо ҳисоби 11-1 паси сар гузошт ва дар ин вохӯрие ки ҳалкунанда буд, футболбозони дастаи Хатлон ба дарвозаи дастаи Коктош боз як голи дигар заданд. ин дар ҳоле рух дод ки ба майдон Нуриддин Ҳамроқулов дар нимаи дуюм омад ва ин бозингар бори дигар маҳорати голзании худро манзури бинандагон кард ва дар ҳақиқат вақте ки дар бораи дастаҳои Лигаи Олӣ ва ҳамчунин Лигаи Якум ки дар ин ҷо ҳосилот хеле маҳорати хуб нишон дод бигӯем, пас сатҳи бозиҳо тақрибан байни дастаҳои Лигаи Олӣ ва Лигаи Якум
ва ҳатто дуюм ҳам шояд баробар бошад. бисёр бозигарон то ҳол шартномаашонро бо даста ба имзо нарасониданд, аммо умед ҳаст ки ин шартномаҳо ҳам баста мешаванд. пас дар вақте ки ҷадвали ин мусобиқаро шумо мебинед, хоҳед дид ки чӣ гуна футболбозони ин дастаҳо дар ҳайати дастаи худашон боқӣ мемонанд ва ё не ва ё тағйири ҷои бозӣ мекунанд. алҳол дар ҳайати дастаи хатлон ҳамонҳое ҳастанд ки соли гузашта ҳам инҷо буданд ва инҷо боз бубинед Жан Гатен чӣ қадар ҳолатҳои хуби голзанӣ дошт ва ин ҳамон голе ки мо гуфтем Нуриддин Ҳамроқулов ба дарвозаи дастаи Кӯктош зад ва ин имконият дод ки ин даста ба бозиҳои ниҳоӣ рохат гирад. дар гурӯҳи А дастаи ҳосилоти Фархор ки узви лиги якуми футболи Тоҷикистон мебошад, бо касби 5 имтиёз дар гурӯҳ соҳиби ҷои аввал гардид. баробар бо ин даста Регри Тадас ки имсол дар қатори дастаҳои беҳтарини мамлакат ҳунарнамоӣ мекунад, зинаи дуввумро ба даст овард. гурӯҳи эҷодии мо дар машқҳои дастаи Регри Тадас ширкат дошт. Регар Тадас пеш аз бозиҳои ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон бар Истиқлоли Душанбе дар як бозии таҷрибавӣ бо натиҷаи 2-1 пирӯз шуд ва дар ин пай дар бозиҳо бар Истарафшан бо натиҷаи 1-0 ғалаба карда бо ҳосилот ва клуби марказии варзиши Артиш натиҷаи мусовиро бар ҷой гузошт. дар натиҷа ҳосилот ва Регри Тадас ба бозиҳои нимниҳоӣ рохат гирифтанд. ҳоло ба ҷадвали гурӯҳи А таваҷҷӯҳ мекунем. бо каме таъхир вақти он расид ки дар бораи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон дар қитъаи Осиё ҳарф задем. даври ҳаштуми вохӯриҳо паси сар шуданд ва то анҷом ду даври дигар боқӣ монд ки 24 ва 29 март доир мегарданд. дар гурӯҳи А бо касби 22 имтиёз дастаи мунтахаби Эрон мавқеъ гирифтааст. дар бозии охирии худ форсҳо бар Имороти Муттаҳидаи Араб бо натиҷаи 1-0 зафар ёфтанд. шарҳи моро бибинед. вохӯрии байни дастаҳои мунтахаби Эрон ва Имороти Муттаҳидаи Араб ин дуввумин бозӣ аст ва дар бозии аввал ҳам футболбозони дастаи Эрон бо ҳисоби 1-0 пирӯз омада буданд. чун шумо ин наворҳоро мебинед, бояд гуфт ки дар масири ин бозӣ Ироқ аз Эрон бо ҳисоби 0-3 мағлуб шуд. Имороти Араб гуфтем дар бозии аввал бо ҳисоби 1-0. баъдан Лубнон бо Эрон бозӣ кард ки эрониҳо бо ҳисоби 2-1 зафар ёфтанд. дар вохӯрии байни дастаҳои Сурия ва Эрон натиҷаи 3-0 ба қайд гирифта шуд. сипас футболбозони дастаи Эрон бо Кореяи Ҷанубӣ бозии худро доир карданд ки ин вохӯрӣ баробар бо ҳисоби 1-1 ба поён расид. акнун рӯзи 24 март маҳз Кореяи Ҷанубӣ бо Эрон қува меозмоянд ки ин бозӣ аз ҳама ҳалкунанда ва тақдирсоз хоҳад буд. дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Эрон ва Кореяи Ҷанубӣ аллакай ҳаққи ширкат дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон 2022-ро ба даст оварданд. дастаи мунтахаби Имороти Муттаҳидаи Араб барои ба марҳилаи чорум баромадан бо дастаҳои Ироқ ва Лубнон муборизаи худро идома медиҳад. ба ҷадвали ин гурӯҳ таваҷҷӯҳ мекунем. дар гурӯҳи Б мубориза барои мустақиман ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон баромадан ҳамоно дар ҷӯшу хӯрош аст. Арабистони Саудӣ, Ҷопон ва Австралия ҳар кадоме имкони рохати саривақтиро дорад. дар даври гузашта мунтахаби Арабистони Саудӣ ки дар ҷои аввал аст, аз дастаи Ҷопон бо натиҷаи 2-0 шикаст хӯрд. аз натиҷаи ин бозӣ футболбозони ҳарду даста интизориҳои зиёд доштанд ва мехостанд ки ин бозӣ бо ҳисоби мусовӣ ба поён расад, аммо ин тавр нашуд. умуман дастаи мунтахаби Япония мавсими яъне рақобатҳои марҳилаи сеюмро хеле бад оғоз кард ва дар Япония аз дастаи Умон ғайри чашмдошт бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрд ва ин бисёр ҳам барои футболбозони дастаи Япония таъсиргузор ҳам буд. вале онҳо баъдан ба худ омаданд. дастаи Чинро дар майдонаш бо ҳисоби 0-1 мағлуб карданд. дар вохӯрие ки боз доштанд Арабистони Саудӣ, онҷо Арабистони Саудӣ ҳам бо ҳисоби 1-0 ҷопонҳоро
пушти сар гузошт ва Албурайт ягона голро ба дарвозаи дастаи мунтахаби ҷопон зад. аммо дар ин вохӯрие ки ҳоло буд бартарӣ бар ҷониби ҳарду тараф буд. Дар оғоз футболбозони дастаи ҷопон хеле ҳуҷумҳои барқвор карданд, вале дарвозабони дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ Муҳаммад Увайс хуб бозӣ кард. Дар ин росто ҷопон бар Ветнам 0-1, бар Умон 0-1, ҳамчунин Чинро бори дигар бо ҳисоби 2-0 ва ҳамчунин ин бозиҳое буданд ки бо ғалабаи дастаи мунтахаби ҷопон анҷом ёфтанд ва ӯ мавқеашро дар ҷадвали мусобиқот беҳтар намуд. Акнун рӯзи 24 Австралия бо ҷопон бозӣ мекунанд, Чин бо Арабистони Саудӣ 29 бошад, ҷопон бо Ветнам ва Арабистони Саудӣ бо Австралия бо ҳам қувва меозмоянд. дар ин гурӯҳ Умон, Ветнам ва Чин имконияти муборизаро барои рохат ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон аз даст доданд. дар пеш ду даври дигар мавқеи дастаҳоро мушаххас хоҳад кард. дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. аз барномаҳои мо қафон намонед ва ҳамеша маълумоти навтаринро пайдо кунед. боқӣ сеҳатмандию пирӯзии шумо орзуи мост. худро эҳтиёт кунед. хайр.